дар идомаи сафари кории худ дар ноҳияи шаҳристони вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фермаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мурғи шаҳристонро ифтитоҳ намуданд. Фермаи мазкур аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Сомон Қурбонов бунёд карда шудааст. Аснои шиносоӣ ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки корхона дар ҳудуди ноҳияи шаҳристон яке аз калонтарин ва аввалин корхонаи истеҳсоли гӯшти мурғ ба ҳисоб рафта, иқтидори истеҳсоли маҳсулот дар як давра, ки 45 рӯзро дар бар мегирад, 170 тоннаро ташкил медиҳад. Ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд, ки дар иншооти нави соҳаи паррандапарварӣ имрӯз 80 000 сар мурғ парвариш гардида, масъулин азм доранд, ки ин нишондодро то ба 120 000 сар расонанд. баробари афзудани саршумори парранда инчунин ҷои корӣ низ зиёд мегардад. Агар имрӯз 25 нафар дар фермаи паррандапарварии мурғи шаҳристон бо ҷои кор ва маоши баланд таъмин гардида бошад, ба кор андохтани иқтидорҳои мавҷуда ҷои кор то ба 40 нафар расонда мешавад. дар ҳамин ҷо ҳамчунин сарвари давлат аз намоиши маҳсулоти истеҳсолнамудаи фермаи паррандапарварии мурғи шаҳристон дидан намуда, ба сифат ва коркарди он баҳои баланд доданд. таъкид гардид, ки соҳибкорону кишоварзон вобаста ба вазъияти ба амал омада бояд масъулияти бештар ҳис кунанд ва барои таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ саҳми назаррас гузоранд. дар навбати худ паррандапарварон низ ваъда доданд, ки дар доираи ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат корро дар ин самт ҷонок намуда, дар назди коргоҳ боз ду сехи нав ташкил менамоянд. бо роҳандозии чунин тадбир ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти хушсифатро афзоиш ва шумораи кормандонро зиёд намуда, ҷашни 30-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол мегиранд. корхонаҳои паррандапарварӣ асосан дар шаҳру ноҳияҳои Мастчо, Ашт, ҷаббор Расулов, Деваштич, Гулистон, Конибодом, Зафаробод, Хуҷанду Бӯстон бештар гардида, ин таҷриба дар дигар минтақаҳои вилоят аз ҷумла ноҳияи шаҳристон низ ба кор андохта мешавад. бо ифтитоҳи фермаи паррандапарварии мурғи шаҳристон имконияти истеҳсоли гӯшти паррезӣ бештар ва сокинони ноҳияи шаҳристон бо ин номгӯи маҳсулот дастрасӣ пайдо мекунанд.